салом ба ҳама дӯстони азиз. дирӯз боз чанд бозии ҷолиб аз интихоботи қаҳрамонии ҷаҳон баргузор шуд. мо имрӯз асосан дар бораи бозиҳои муҳим гап мезанем, баъзе хабарҳои навро ҳам нақл мекунем ва ҳамаи чизҳои асосиро фаҳмонда медиҳем. чӣ тавре ки ҳамеша ман фикру андешаҳои шахсии худро мегӯям, чӣ писанд омад, чӣ ҳайратовар буд ва дар куҷо боз саволҳо боқӣ мондаанд. Аз ин сабаб то охир тамошо кунед, дар пеш чизҳои бисёр шавқовар аст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз дуршнед мо бошем сар мекунем. Испания Туркияро бо ҳисоби 6-0 мағлуб кард. ин натиҷа нишон медиҳад ки байни ин ду даста фарқи калон вуҷуд дорад. испаниё аз аввали бозиро назорат карданд ва намегузоштанд ки туркҳо чизе нишон диҳанд. ҳар боре ки испания тӯбро мегирифт зуд ба ҳамла мегузашт ва қариб ҳар як ҳамла бо хавфи гол буд. рости агар Ламин Ямал ва Нико Вилямс имкониятҳои тозаи худро истифода мекарданд, ҳисоб метавонист бозам калонтар шавад. дар ин бозӣ қаҳрамони асосӣ Микел Мерино буд. ӯ хетрик зад ва ба ҳама нишон дод ки имрӯз яке аз муҳимтарин бозингарони тими Испания мебошад. гарчанде ки ӯ нимҳимоятгар аст, вале дар назди дарвоза мисли ҳамлагари тоза бозӣ мекунад. баландқад аст, хуб кушода мешавад, мавқеъ мегирад ва зарбаҳои қавӣ мезанад. дар соли 2025 Мерино аллакай 6 гол дар 6 бозӣ барои Испания задааст. натиҷаи беҳтарин барои як нимҳимоятгар. чунин нишондиҳанда ҳатто на ҳама ҳамлагарони Испания доранд. барои Арсенал доштани чунин бозингар як имконияти калон аст. Артета акнун бозингареро дорад ки метавонад ҳам дар маркази майдон бозӣ кунад, ҳам пушти ҳамлагар бошад ва ҳатто вазифаи форвардро иҷро намояд. бале дар додаи пасҳо шояд беҳтарин набошад, вале агар имконият дар назди дарвоза пайдо кунад, қариб ҳамеша онро ба гол табдил медиҳад. ғайр аз Мерино бозингарони дигар низ худро хуб нишон доданд. Педри 2 гол зад ва як паси голӣ дод. Ферран Торрес аз захира баромада гол зад. Ламин Ямал бошад 2 паси голӣ дод, гарчанде ки Ямал имконияташро тамоман истифода набур, вале боз собит намуд ки ҳар бозии мавсимаш ё бо гол ё бо пас хотима меёбад. барои як ҷавони 17-сола ин натиҷа беҳтарин аст. аммо барои Туркия бозӣ хеле душвор буд. Испания умуман имкон надод ки онҳо тӯбро назорат кунанд. ҳамаи чиз яктарафа шуд. пеш аз бозӣ бисёриҳо мегуфтанд ки ин вохӯрӣ гӯё дуэли Арда Гулер ва Ламин Ямал аст, вале аслан чунин набуд. Туркия чунин зери фишор буд ки Арда Гулер имконият пайдо накард худро нишон диҳад. ҳатто вақте ки бо Ямал баҳс кард, бештар аз ҳисси ноумедӣ буд, на рақобати ҳақиқӣ. дар маҷмӯъ бозӣ нишон дод ки Испания яке аз пурқувваттарин тими миллии Аврупо боқӣ мемонад. онҳо дастаи ҷавон, пурэнергия ва бо сатҳи баланд бозӣ мекунанд. Туркия бошад дарси калон гирифт. танҳо як бозингари истеъдоддор барои пирӯзӣ бар чунин рақиб зураш намерасад. хулоса равшан аст, Испания на танҳо пирӯз шуд, балки чеҳраи нави дастаашро нишон дод, ҳамлагартар, босуръаттар ва хатарноктар аз пешина. дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳои мунтахабҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи видео. имкониятро аз даст надиҳед. бародарон ва дӯстдорони футбол, ҳозир як хабаре баромадааст ки бисёр одамон дар бораи он гап мезананд. фифа қоидаи нави офсайдро қабул кард ва агар ин қоида ба амал дарояд, футбол камилан дигар мешавад. бозӣ ҳам дар ҳамла ва ҳам дар дифоъ тағйир меёбад. маънои қоида чунин аст: офсайд танҳо вақте мешавад ки тамоми бадани ҳамлагар пурра аз ақиби ҳимоятгар гузарад. яъне агар ягон қисми хурди бадан мисли ангушт, китф ё ҳатто сар бо хати ҳимоятгар якҷо бошад, он бозингар дигар дар офсайд нест. ин қоида барои ҳамлагарон бисёр хуб мешавад, чунки онҳо имкониятҳои бештар барои гурехтан аз дифоъ пайдо мекунанд, вале барои ҳимоятгарон ин мушкилии калон аст. акнун биёед ба Барселона. Ханси Флик ва дастааш бо хати баланди дифоъ машҳуранд. ин маънои онро дорад ки онҳо қариб ҳамеша дифоъро ба пеш мебаранд, тӯбро назорат мекунанд ва ба рақиб фишор меоранд. то ҳол ин тактика кор мекард, чунки бисёр ҳамлагарони рақиб ба офсайд меафтоданд.
мекунанд. аммо бо қоидаи нав дигар ин роҳ самар намедиҳад. ҳар як ҳамлагари тез метавонад аз пушти ҳимоятгарон гурезад ва то даме ки як қисми хурди баданаш аз хати офсайд нагузаштааст бозӣ идома меёбад. ҳоло барои Барселона ва худи Флик кори осон нест. онҳо маҷбуранд ки усули бозии худро тағйир диҳанд. дигар фақат бо хати баланд бозӣ карда намешавад. лозим аст дифоъро зиштар кунанд, бозингарон бештар фишурда истанд ва зуд аз ҳамла ба дифоъ баргарданд. агар не ҳатто дастҳои оддӣ ё заифам метавонанд ин қоидаро бар зидди Барса истифода баранд. ин ҳам ҷолиб аст ки дастҳои хурд аз ин қоида бурд мекунанд. онҳо ҳамеша қафо истода бозӣ мекунанд, тӯбро ба рақиб медиҳанд ва дифоъро зишт мекунанд. вале дастҳои бузург мисли Барселона, Манчестер Сити, Бавария, Арсенал ки бо хати баланд бозӣ мекунанд бештар осеб мебинанд. албатта ҳоло ин қоида ҳанӯз пурра ҷорӣ нашудааст, вале FIFA онро тасдиқ кардааст. суол танҳо дар он аст ки кай онро ба амал медароранд. аз ҳамин сабаб мураббиёни дастҳои калон бояд аз ҳоло фикр кунанд, чунки тағйир додани услуб вақти зиёд мегирад. бозингарон бояд одат ва фикри худро дигар кунанд. ман фикр мекунам ки футбол ба давраи нав меравад. ҳамлагарон бештар имконият пайдо мекунанд, аммо ҳимоятгарон маҷбуранд бо қоидаҳои нав мутобиқ шаванд. ва ман аз ҳамон мураббиёне ки зудтар инро мефаҳманд ва дастаи худро дигар мекунанд ғолиб хоҳанд шуд. ва фикри шумо ин қоида футболро шавқовартар мекунад ки мо бештар гол мебинем ё баръакс дифоъҳо нотавон мешаванд ва футбол пур аз бесару сомонӣ мегардад? ақидаи худро дар комментария нависед. Эрлинг Холанд то ҳол орзуи калон барои Реал Мадрид аст. ҳарчанд ки бо Манчестер Сити то соли 2034 шартномаи дарозмуддат дорад, овозҳо дар бораи ояндаи ӯ қатъ намешаванд. аммо муҳимаш на Холанд, балки бозингари дигар Винисиус Жуниор аст. имрӯз дар маркази ҳамлаи Реал Килиан Мбаппе бозӣ мекунад ва Винисиус дар фланги чапаш аст. аз берун ин чиз хуб менамояд. як ситора дар марказ, дигаре дар канор, вале дар дохили клуб вазъият мушкилтар шудааст. Винисиус намехоҳад шартномаашро дароз кунад. ӯ талаботи калон барои маош дорад, вале Флорентино Перес розӣ нест. Перес одамест ки ҳеҷ вақт иҷозат намедиҳад ки бозингар аз болои клуб бошад. ҳатто вақте ки Криштиану Роналдо замони маоши баробар бо Месси талаб кард, Перес розӣ нашуд ва ӯро фурӯхт. ва агар Перес, Роналдо рамзи тамоми футболро фурӯхт, пас барои Винисиус ин кор тамоман душвор нест. ӯро осон мефурӯшад ва боз маблағи калон ба даст меорад. ин овозҳо бидуни сабаб нестанд. гуфта мешавад ки клубҳои Арабистони Саудӣ омодаанд барои Винисиус пешниҳодҳои бениҳоят калон кунанд. маблағҳои девонавор, шартҳои кайҳонӣ. агар ин воқеан рӯй диҳад, Реал маблағи калон ба даст меорад ва метавонад рӯи хариди Холандро боз кунад. гуфтани мардум рост аст, бешамол барг намеҷунбад. агар доим хабарҳо дар бораи фурӯши Винисиус бароянд, пас дар дохили клуб воқеан чизе мегузарад. аз тарафи футбол вазъ чунин аст. Мбаппе аллакай ба марказ омада нақши ҳамлагари асосиро гирифтааст. Винисиус бошад маҷбур аст нақши дуввумро қабул кунад ки ба ӯ писанд нест. ӯ мехоҳад маоши калон ва ҳамон мақоме дошта бошад ки ситораҳо доранд, вале Перес дигаргуна фикр мекунад. дар Реал касе аз худи клуб баландтар нест. агар бозингар ба клуб шарт мондан гирад, Перес бедидудагӣ ӯро мефурӯшад то ки низоъ пеш наояд. ҳамин ҷо номи Холанд меояд. омадани ӯ ба Реал танҳо дар ҳолате имкон дорад ки Винисиус фурӯхта шавад. фурӯши ӯ на танҳо пул меорад, балки ҷойро дар ҳамла холӣ мекунад. тасаввур кунед ҷуфти Мбаппе Холанд дар маркази ҳамла, Родриго аз тарафи рост ва дар пушти онҳо ҷавони истеъдод Арда Гулер. ин ҳамлаи нав метавонад муддати дароз рақибонро ба мушкилӣ гузорад. қавитар, пуриқтидор ва бо ҳамлагари классикӣ дар марказ. ба назари ман, агар Реал воқеан қарор кунад ки Винисиусро фурӯшад, ин як қарори стратегӣ мешавад. албатта барои мухлисон сахт аст, зеро Винисиус баъди рафтани Бензема рамзи даста шуд, вале Перес клубро бо эҳсосот идора намекунад. ӯ ҳамеша бо ҳисоб, интизом ва қудрат кор мекунад. агар интихоб байни бозингаре бошад ки аз ҳад зиёд талаб мекунад ва имконияти хариди бозингаре ки метавонад ояндаи Реалро дигар кунад, ҷавобаш равшан аст. Холанд ин оянда аст. Винисиус бошад, новобаста аз истеъдодаш метавонад қурбонӣ шавад то ин оянда сохта шавад. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли равақтан Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.